ассалому алайкум ҳамватони азиз. Ман ба хотири падару модар вазифаҳои баланд вай кардагим, рӯй гардондагим аз вазифаи баланд. Якимаш дар Судан моро вақте ки хадам кардам, моро пешниҳод карданд ки дар ҳаминҷо истин, мо шуморо ба боло мисол хонда аспирантура мегирин, баъд магистратура, аспирантура, доктора боло мерин. Ман гуфтам не, ман ба ватан бояд равам, бояд ки рафта падару модарам бояд хизматша кунам, хизмати халқи ватан кунам. вақте ки Москва омадам, дар Москва инчунин дар як чиз тарҷумонӣ маро пешниҳод карданд ки пули калон метиҳем шумода. Пули калон қати ман анкета пур кардам, монам Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон ки кор ёфтам, рад кардам Москва. Ман гуфтам Москва ба он шарте меравам ки падару модарам бо ҳамроҳӣ меравам. хуб дуюм ин. Баъд дар Тоҷикистон бинем, дар Тоҷикистонам маро вай кардан, кори калон чида кардан, чӣ ном дора. Вақте ки дипломи сор гирифтам аз коллеҷи омӯзгорӣ, ман бо якта ҳамкурсам ҳардумон 3 кас дипломи сор гирифтем. ҳар семора хостанд ки ба Америка фиристанд барои чӣ мегӯянд, пеш рафтан, барои высшая квалификатсия мегӯянд ку. Барои ҳамин хостанд моро фиристанд. Духтарако аз Помир буданд, духтараки аз ман хурд буданд. Гуфтанд ки апай Фирӯза, агар шумо раин, моро падару модарам иҷозат метиҳанд. Ман гуфтам не, ман намеравам. Гуфтам ман падару модарамро намехоҳам ки дар пеҳияшон ино азоб кашам. Ман намедонам ки падару мадари ман чанд сол мебинад ва ка ино мисол ҷогаӣ мешавам, бояд ки дар баршон бошам. Дар он вақт падару модари ман бардам буданд, раҳ мекаштанд, хеле ҷогаӣ небуданд. Не гуфтам. диден ман чӣ қадар чизоро вай кардам. Дар Судан рад кардам, дар Тоҷикистон, дар Москва рад кардам. Дар Тоҷикистон барои гуфтанд ки шумо кадр тайёр мекунед, омада дар вазорати корҳои хориҷӣ тарҷумон шуда кор мекунед. ёки мумкин ки дар оянда дипломат шавед, корҳои хуб боло равед. Ман гуфтам ки аз дуои падару модар боло барои ман ҳеҷ чиз нест. ҳозир агар шумо дафтарчаи чӣ мегӯянд меҳнатӣ маро бинен, ҳамахе хандатон мегирад ки хандатон мегирад. медонед барои чӣ? барои ки дар дафтарчаи меҳнатӣ ман стажи корӣ дорам, мисол дорам, лекин дар чиз очис медод ҳарфи де. оли ӯро барои дар вақте ки нафақахӯрӣ, вақте ки ман агар ки нафақахӯр шидам, рафта ӯро иваз кардам, бо чӣ қадар давидан дар кор. Барои ки ман вақте ки дар мактаб кор кардагиам, мактаби миёнада вай кардагиам, аз рӯи диплом гирифтагиам, дафтарчаи чӣ мегӯянд меҳнатӣ дам, рӯи диплом очис ман нестагиам. очис мада якта де очис де кардагиам. барои хандам мегирад ки диплом хатогиро ислоҳ кардам, бо дафтарчаи меҳнатиро ислоҳ кардам. Места гуфтам ба рафта ба ислоҳ мекунам, дар насиб бошам, нафақа гирифтам. яъне ки ман ки ҳушам ба падару модар ки доим буд, ҳатто ман хатои диплом, хатои дафтарчаи чӣ мегӯям меҳнатиро, трудовой книжкаро надидаму чӣ мегӯям мулоҳиза накардам. аммо ҳеҷ гоҳ боз ба шумо мегӯям ки ман ба гушнагӣ, ба ташнагӣ назадам, дар кӯча хоб кардагӣ нестам. ҳоло ки хонаи шахсии худро надорам, аммо дар хонаҳои хуб, дар ҷойҳои хуб доимо зиндагӣ кардам. ҳозирам дар ҷойи хуб ҳастам, ҷойи тоза, озода, алҳамдулилла. ине ки дар ягон хонаи 5-6 қисқати якҷоя нестам. ин дуои падару модар, ризоги Аллоҳ таоло. падар модар ки аз ман ки ризо рафта бошанд, Аллоҳ таоло ки аз ман ризо боша, доимо ман хушбахт мешавам дар ин дунё ва дар қиёмат иншоаллоҳ. тасаввур мекунед ки пас аз итоати Аллоҳ таоло падару модарро бояд мо итоат кунем, гӯш кунем оёра. дар рӯйашон ин хел нигоҳ карда бояд гап назанем падару модарамон. ҳоло ки даст бардоштан тарафиста. дар зиндагӣ ҳама корро кунем. яъне ки ой бародар хоки пояд тутиё, гар ту моро дӯст медорӣ биё. мо ки мурдем зи фироқи рӯи ту, баъд мурдан хоҳед биёй хона. яъне ки дар зиндагӣ накардиё, баъд аз мурдан чӣ мекунӣ фарёд. падару модаро ки дар зиндагиаш ки мо дуояшонро ки нагирифтем ку, баъд аз дунё ки гузаштан фоида надорад. фоида дорад ба он шарте ки олимон мегӯянд ки олимони тоҷикои хуб мегӯянд ки ба он шарте ки дар зиндагиаш як телефон кард, аз мисол шаҳри дур буд, ё ки ягон сумқати дастгирӣ кард падару модара, аз наздик натонист омада, ана оно баъд аз сар гузашта метавонад ки падару модарро бо садақат паноҳ кунад. лекин фарзанде ки дар зиндагиаш ягон кор накард, на сумқати ёрдам кард, на аз дурӣ ӯро ҳолпурсӣ кард, на телефон кард, ягон кор накарду, баъд аз дунё ки гузашт ва мераванд ҳатто сари қабраш санг мегузоранд, чӣ корро мекунанд. ино бефоида. бефоида ин корро. ҳатто ман модари ҳамадин телефон харидагӣ будам, баъд модарам бисёр шух буданд, хеле юморист буданд. баъд телефон аз ҷое ки хеле бояд қапи гап занӣ ку, баръакс қапида. очаҷон мегӯям хеле гап занӣ, хеле қапӣ мегӯяд ира и хеле бояд қапи гап занӣ. ман хел кардам и хеле бояд қапи гап занӣ. очаҷон гуфтам шумо вай нодуруст қапидан, хеле дуруст қапед.
خداوند برکت تلفن اومد چه میکنم بچه جان بچه جان من خونه خسر شما میرم شما قدی باز گپ زدم خب پرسی کنم چه به تلفن پدر مادر این گونه باید مهربانی کنیم دائما باید که در پیتش باشه خیلی آمدی با بچه جان قدی میسینی و چه جماعت شما دوران که ورشون باید که تلفن کده حال پرسی کنیم حال پرسی کنیم شما که چی احوال داره ای جنان پرسم که مثلا که شما گشنه نیستین تشنه نیستین زیغ نیستین شما زیغ نمیکنن میتونه براتون شما مثل آرام نگاه میدارن پاچه‌تون مثل مساج میکنه پشت خودتون مساج میکنه من پرسیدم نیستم مادر مادرم خیلی گفتم تلفن خرید دادم بعد تلفن در پیشم جیانم بعد زنگ زدی قدیه میزنه بعد تلفن دست جیانم دادم بعد وقتی که زنگ میزدم میگفتم که جیانم که اومد بیت تلفن مادرم قدی گپ میزدم ما همین گونه با پدر مادر در زندگیشون چیکار کنیم همچون گهواره که چشم نگاه داره بله ریزوگی پدر مادر اگه گرفته باشین خداوند شما ریزو باشه دیگه چی در کارش چی شما دیگه نمیرسه خوشبخت میشین سلامتیتون 100% میشه ماشاءالله بارک الله سبحان سلامتی من الحمدلله جوش داره من دختر هر سال یک بار خیلی چی میگم میگذریم از نظر دختر لیکن دوی پدر مادر گرفتگیم الحمدلله دختر انشاءالله که خوب نمیرم انشاءالله گریب کسالای سبک میشه در خونه توبت میکنی امبولاتوری توبت میکنی که در بنیسه انشاءالله که نمیافتیم ببینید که دوی پدر مادر تو چی اندازه انسان چیکار میکنن سلامتیت در جوش میشه درونت آرام هیچ گونه نمیگی وای پدر مادر از من چه خیره درونت آرام که پدر مادر از شما دستی دعا برداشته و بچم برکت یا بگفت رفتگیم بله من پدر مادرم رو هر دیشون رو در حقشون آبی زمزم چکونده دعا خونده کلمه طیبه را گفته آیت قرآن خونده از دنیا گذشتگیم من هر دیشون خودم مینت نشد بستگیم مادرم رو خودم کفن کردم با وصیت مادرم شسته بعد جواز بردم که پدرم رو منش رو بسته پوچوش بسته و برادرم با جانان گرفته بردم طرفش کاری مرد بود بله همین گونه مینه دارم شما